Салом дӯстони азиз, дар моҳи имрӯз шанбе 21 май ба 22 май ва низ рӯзи таваллудаш аст 4 сола мешавад. Аз ҳамин сабаб мехостам ки торт пазам ва дар шумо сёмка кунам. ҳозир мепазам дута бисквит, якта бисквити сафед, якта дигар шоколадный. Барои бисквити шоколадный мода дар кор мешавад. Кӯдакои ман дар хонаанд, барои мин овоз кишиндин аҳамият дорад. Хоҳарам нест, кӯдакои чӣ гирифта наметавонам. Так что барои бисквити шоколадный мода дар кор мешавад 500 тухм, дар кор мешавад какао 25 грамм даиҷа, дар кор мешавад шакар 125 грамм, орд 100 грамм, сливочное маслоро ман аллакай об кардам, разрыхлитель 5 грамм, 18 грамм дорам, тақрибан як аз ва сефоишо медозам. Сар мекунем. Аввал маҷдо бояд кунам сафедии тухма бо зардии тухма. Маҷдо кардам сафедии тухма ба зардии тухм. Сафедии тухма взбивать мекунам бо ними шакар. Сафедии тухма взбивать кардам. Намеҷунбо. Алан ки мегзарем ба зардии тухмам взбивать мекунам бо ними шакар ва ҳамин аст как зардии тухма взбивать кардам, сафедиро кардам, даиҷа аралаш кардам, орд, какао ва разрыхлитель. Ҳозир поочередно ҳамаша якҷоя мекунам. Формам 20 сантиметр. Икара орди майда кунам, вале камтар баландтарак 20 прям идеально. Анакам кофтам масса бидем, ҳамаи какаоам об шид, да так ҳеҷ ҷамъ нашид. Барои ба ҳазор мекобам, вале оҳиста, беҳтараш лопатка қази. Ва ҳозир меандозам ҳамин сливочное маслое ки об кардам. Вале ки гуфтам формаи ма 20 сантиметр, ҳамин бисквити ай торти Прага, шоколадный бисквит, ама ҳама вақт кӯшиш мекунам ки як бор сливочное масло шакам ва болоша орд бошад. Бисквита кардем, мемонам духовка тақрибан 30-40 дақиқа 170 градус ва духовкаро пешакӣ гирам. Ҳаҷа аллакай тайёр кардам чизро барои дуюм бисквит. ҳозир мебинам ва якум бисквит мон тайёр шид. Якум бисквити ман тайёр шид. Ҳозирашто мемонем ки хунук шавад ва мегзарем ба тайёр кардани дуюм бисквит. барои ин бисквити дуюма тайёр кардан мада дар кор мешавад тухм, ҷам 5 дона тухм, ним қушуқи майда намак,
шакар 155 грамм, орт 140 грамм, растительное масло надо доедем 55 грамм, шири гарм кадаги, бояд гарм боша ширто ва разрыхлитель. Ванилиное сахар намеандозам, вали ванильное масло сар мекунем. Даи бисквит зарди аз сафеди ҷудо кардан дар кор нест. Ман маҳози мегирам, аралаш мекунам бо ним қошуқ намак ва шакар. Шакара оҳиста-оҳиста мефурӯхтам. Ма бароиш нӯшидам. Камерама камтар боло кардам ки шумо дрӯ набинем ки дрӯн чӣ хеле. Барои ки ман як вақте ки рецепт мекобам, мехоҳам бинам ки то кадом дараҷара ман бояд взбивать кунам, чӣ хел бояд умуман шава. Дрени и смесь бояд нехам биёяд. Тақрибан 5-6 дақиқа взбивать мекунем. Меандозам инҷа ванилий, сахарное ванильное масло. Ширм гармай. Руған. Ва аралаш мекунем. баъде ки ширапати руған аралаш кардем, смес монда, оҳиста-оҳиста меандозам орт ва разрыхлитель. кофтан бояд нақс карда кубен ки ҳами орт ҳама вақт поён мефурӯям ва намебинед ша. ба ҳолатиде ки дар форма мехоҳем ки хамира андоза, мебинем ки ҳамаи орт дар поён истодагие. ва иҷам формамона камтарак лофам мекунам. Шид баландак шид хачам. Хамира мемонам 180 градуста 30 дақиқа вобаста аз духовката. Даем бисквит ман пухт, яга мехе худаш хест фольгаш и пешаш хеле камтар барам кадаги буд, ки ҳозир ма вақте ки бисквита мегирам чапа мемонам ки ҳамаи ҷош яхе шава ва баландиша меям. ҳарди бисквитҳоро печондам ва равон мекунам холодильник. Леҷа ма мегзарам ба тайёр кардани крем. Барои кремода дар кор мешавад 1 зарди тухм, 20 мг об, 170 грамм сгущенка. Ҳамаша якҷоя мекунем, ба ҳазур аралаш мекунем ва дар водяной баня мепазем. Крема болои водяной баняда капидам. Ихе бояд биёя. Однородное масло ва мемонам ки хунук шава. Ҳозир взбивать мекунам сливочное маслоро 250 грамм айдаҷам.
баъде ки сливочное маслоро ба ҳазур взбивать кардем, меандозем оҳиста ҳами смеси тайёр кардагимонро ва аралаш мекунем. баъде ки ҳамаро ба ҳазур аралаш кардем, дар ҳама охир дар кор мешавад 2 қошуқ какао. ва якум крем тайёр аст. И крем барои шоколадный бисквит. ҳозир мегзарам ба тайёр кардани дуюм крем. барои дуюм крема мегирам 500 грамм сливки. Сливкиам хунук аз холодильник. баъде ки сливкиро ба ҳазур взбивать кардам, меандозам оҳиста-оҳиста сахарная пудра. ҳамагӣ сахарная пудра дар кор мешавад тақрибан 7 қошуқ. вобаста ки шумо чанд қад сливки дорен. ман як қошуқи дохта кофтан мегирам ки сливки сахт шаванд. баъде ки сахарная пудраро андохтам, ҳамаро аралаш кардам, меандозам загуститель сливок, чтобы крем об пайдо накунад. кремон ки сахт шуд, сливки, қатъи шакар, меандозам творожный сыр. ман аллакай аз рӯе ки бисёр мепазам, бигем ки на глаз тайёр мекунам, мегирам 4 пачка ҳозир творожный сыр. 2 пачкам 125 грамми доранд ва 2 пачка 175 грамми доранд. дар ҷо ҳозир ман бисквитора мебарам. ҳар ду бисквита болои шапочкаша мебарам, мемонам ва бисквита 2 тақсим мекунам. бисквита ман ҳама вақт аввал ба корча 1-2 сантиметр мебарам ва мондагиша мебарам бо ришта. ришта қатъи яхе мебиёяд ва ровне мебиёяд. дар ҷо ман ҳозир мегзарам ба торта сборкаш ва ҳар ди крема ман мондам ки камтарак дар холодильник истад. холодильник таки истодан камтар сахттар шудан. кремо об пайдо намекунад. ман ҳама вақт як слой крема мекунам, рост мекунам, ай болои якум слой бо дуюм слой мекунам ки кремам ғавзтарак биёяд, аз сабабе ки бисквитомам камтар ғавз буридам. баъди сборкаи торт ман мепечонам дар плёнка, специальная плёнка. И плёнка меқапад торта ва торт формаша алиш намекунад. ай болои плёнка бо ман мекунам як бор дига кольцо. қатъи кольцо якҷоя меистад дар холодильник тақрибан 1-2 соат. мегзарам ба тайёр кардани крем-чиз барои болои торт. дар кор мешавад 250 грамм сливочное масло, сахарная пудра 7 қошуқ. як қошуқи сахарная пудраро ки дохтен мекобен ба бо дуюм қошуқа меандозен. ва ҳамчунин дар кор мешавад мода сливочный сыр. ман гирифтам 3 пачка сливочный сыр ва 2 қошуқ маскарпоне. креми болоро тайёр кардам, крем-чиз на сливочном масле ва мемонам мирам холодильник камтар беста. як бор дига мегирам ба миксер, аралаш мекунам, баъд ранг мекунам. баъд ҷай холодильник бировардам, мекобам ба миксер, 3 тақсим мекунам ва ранг мекунам. мада дар кор мешава ранги кабуд, сабз ва зард. пешаи основной крем карданам ман як бор черновой слой мекунам. тунук карда креми сафед қатъи маҳкам мекунам торта ки мағреза бигем нонрезаи ҳами бисквито таги крем дамонам. барои креми основноимон хушрӯ гирифтан ва креми поён ки об наброрад, баъди черновой слой ҳатман дар холодильник монед ним соат ё ин ки 1 соат. баъд основное покрытие кунем.
ҳозирашда торта қатъи крем бо мемонум як бор дига холодильник. И креми поёнбудагӣ сахт мешавад, кремое ки даруни салофандан ён сахт мешавад, ба як бори дига боло крем мекунам. Як бори дига рӯй мекунам холодильник ва охирда мехоҳам истифода барам инаи лопаткаро. Болои торта украшать мекунем. Инаи хеле пряники қатъи анис нағз мебинад шинячи патруль, ҳамаи падаркор шинячи патруль буд ва хоски торчам ҳам мебошад. Пряникора ман ай инстаграм заказ кардагиам ва худам пухтам бизе. Рецепти бизе дар видеои якум барои торти Идрис ҳастай. Болои торт украшать карданаш и ай фантазияи шумо вобастае. торти ма тайёр шид. Дар ҳамин ҷо ман мегӯям шумо дар хайр, дар паноҳи худо бошед ва то видеои оянда.